Ассалому алайкум, дӯстон. Шумо дар шабакаи Нокаут ТЖ қарор доред ва мо боша имрӯз дар бораи Нурулло Алиев ба Америка рафтанаш гап мезанем. Чӣ хеле ки ҳамаи мову шумо медонем, Нурулло Алиев дар турнири ба хотири Абдулманаб Нурмагомедов рақиби худ Кирилл Крюкова шикаст дод ва тамоми тоҷикони рӯи дунёро бо баромади олии худ хурсанд кард. Пас аз набард Нурулло Алиев бо журналистон рӯбарӯ шуд ва журналистон ба ӯ чунин савол доданд. Нурулло, ты говорил, что хочешь выступить в Contender Series. Насколько эти планы в силе? Если да, то когда? Эти планы в силе, иншаллах, я думаю, в ноябре я там должен... Ну, я не говорю, ну, то, что будет, но у нас такие планы, то, что в ноябре должны, ну, я должен там выступить. А у тебя виза есть? Я это пока не буду говорить. Если бы не было визы, я бы не говорил, что я в Contender буду драться. Может, я останусь, может, и уеду, пока неизвестно. Албатта, дӯстон, мо аллакай интизори хабари хуш ҳастем ва ба шумо як сирри махфира кушода эълон мекунем, ки аллакай Нурулло визаи амрикоӣ дорад ва шояд моҳҳои октябр аллакай Америка биравад ва шояд моҳи ноябр бошад дар Дана Вайт Contender Series дебют кунад. Умедворем, ки дар уҷа ҳам рақиби худша шикаст дода шартномаи UFC-ро ба даст мегирад. Хуб, дӯстон, шумо оиди Нурулло ба Америка рафтану дар уҷа баромад кардан чӣ фикр дорем? Оё Нурулло Алиев метавонад якумин тоҷик дар UFC шавад ё не? Фикрҳои шумо мода беҳад зарур ва муҳиманд. Дар комментария фикротонро нависен, видеоро ба дигарон роӣ кунед, лайку зангулачаро ҳамчун бонус мада тӯҳфа кунед ва дар охир фаромӯш накунед, шумо беҳтаринед. То видеоролики навбатӣ, хайр. Ай Тоҷикистон, ҳамада салом, мардои лоӣ, бачои тоҷик. Ай Тоҷикистон, ҳамада салом.